оё мехоҳед ки дар як рӯз то 300 сомонӣ тариқи интернет кор кунед? Пас ин пайвандро пахш карда маълумот гиред. ҳангоми истифодаи шабакаҳои иҷтимоӣ чунин ҳолатҳо зиёд рӯй медиҳанд, ки ягон расм, навор ё матн диққати шуморо ба худ ҷалб мекунад. ба он назар мекунеду мебинед, ки он нопурра аст ва барои давомашро дидан ба шумо пайванд, яъне линк пешниҳод мекунанд. ба ин пайванд ворид мешавед ва боз пай дар пай пайвандҳои дигарро нишон дода шуморо аз як саҳифа ба саҳифаи дигар мебарад. аммо он маълумоте ки шумо интизоред дарёфт карда наметавонед. дар охир аз он даст мекашеду аз ҳамаи саҳифаҳо хориҷ мешавед. ин кликбайт аст ва ҳадафнок сохта шудааст. кликбайт ин манипулятсияи эҳсосоти мухотаб барои ҷалби таваҷҷӯҳи онҳо мебошад. кликбайт аслан туъмаи клик тарҷума мешавад. салом дӯстон, дар ин навор оид ба кликбайт ва паҳлӯҳои мусбату манфии он маълумот медиҳем. обуна шудан ва лайк гузоштанро фаромӯш накунед. кликбайт дар шакли матн, навор ва расм вуҷуд дорад. маълумоти он метавонад ягон чизи ҷолиб, тарсовар, чизе ки шуморо ба хашм меорад ё ягон чизи хуб бошад. дар кликбайт сарлавҳаҳоеро истифода мебаранд, ки зудтар таваҷҷӯҳро ҷалб мекунад. мисол, бовар намекунед, ки чӣ шуд? кӯдакон ин наворро тамошо накунанд. ин наворро дар танҳоӣ тамошо накунед ва ба ин монанд. ҳадаф дар шумо ҳисси кунҷкобиро нисбат ба ин пост зиёд кардан аст, то шуморо ба сӯи худ кашанд. пас аз клик, алгоритмҳои шабакаҳои иҷтимоӣ маводи шабеҳро бештар ва бештар пешниҳод мекунанд. ва чизи дигар ин аст, ки ба шарофати чунин кликҳо сомонаҳо метавонанд пул кор кунанд. барои мисол, як линк 10 сент. кликбайтро бештар бо чунин ҳадафҳо истифода мебаранд. ҷалби диққати корбарони интернет ба сомонаҳои гуногун, таблиғи молу маҳсулот ва хизматрасониҳо тариқи интернет, ҷалби тамошобинони бештар барои контентҳо, бештар кардани шумораи обуначиён. бо вуҷуди он ки кликбайт ҷанбаҳои мусбат дорад, вале аксаран бо мақсадҳои манфӣ истифода бурда мешавад ва барои корбарони интернет хатарнок аст. дар хотир доред, ки имрӯзҳо қаллобони интернетӣ низ аз кликбайт васеъ истифода мебаранд. онҳо корбарро ба худ ҷалб карда маълумоти ӯро аз худ мекунанд. инчунин ба ваъдаҳои кор ва дарёфти маблағ маълумоти корти бонкии корбаронро ба даст меоранд. баъзе кликбайтҳо корбарро ба саҳифаҳои хатарнок низ мебаранд, ки метавонанд ба маълумоти дохили дастгоҳ дастрасӣ пайдо карда рамзи барномаву саҳифаҳои онҳоро дар шабакаҳои интернетӣ шикананд. паҳн кардани маълумоти бардурӯғ бо истифода аз эҳсосоти хонанда, сарфи беҳудаи вақт, бо эҳсосоти шумо бозӣ кардан, ба мисли фиреб кардан, тарсонидан ва ба хашм овардан, коҳиш додани эътимод ба ахбороти онлайнӣ. чӣ гуна кликбайтҳои хатарнокро бояд шинохт? ҳангоми ба ягон пайванд ворид шудан, сарчашмаи онро хуб санҷед, ки оё боваринок аст ё не. ба сарлавҳаҳои аз ҳад зиёд эҳсосотӣ бовар накунед. матни пайвандро хонед, чунки пайвандҳои хатарнок баъзан вақт номҳои аҷиб ё хато доранд. дар пайвандҳо ва саҳифаҳое ки ба онҳо дохил мешавед, хатоҳои грамматикии ҷумлаву калимаҳоро санҷед. одатан навиштаҷот дар ин саҳифаҳо тавассути барномаҳои гуногун тарҷума мешаванд, ки пур аз хатогиҳои грамматикӣ буда мазмуни нофаҳмо доранд. пеш аз ворид шудан, шарҳи зери постро аз назар гузаронед. касоне ки пеш аз шумо ворид шуданд, шояд фикри худро навишта бошанд. истифодаи дизайн ва аксҳо низ дар чунин саҳифаҳо нодуруст аст. боварӣ ҳосил кунед, ки оё намои пост ё саҳифа боваринок аст ё не. дар кликбайт маълумоти дохили саҳифа аз пост ё сарлавҳое ки диққати шуморо ҷалб карда буд фарқ мекунад. онҳоро муқоиса кунед. аз абзорҳои фактчекинг истифода баред. агар хатарнок будани кликбайтро мушоҳида кардед, дар шаҳр дигаронро огоҳ кунед ва аз он шикоят баред. боварӣ дорем навор бароятон муфид буд. талош кунед ҳангоми истифодаи интернет ва дарёфти дилхоҳ маълумот аз тафаккури интиқодӣ истифода баред ва ба ҳар гуна маълумот дарҳол бовар накунед. агар шумо низ ба кликбайт рӯбарӯ шудед, пас чӣ гуна аксуламал нишон додед? дар шарҳ нависед ва дӯстони худро даъват кунед. то нашимин баъда, хайр.